Дӯстони азиз, номи ман Аюб. Ҳамватанони азиз, агар шумо бовар кунед, накунед, агар ман як рӯз Наҳзати Ислома, группа бисёра чумошо нагум, даврушон туф накунам, мара хоб намебарад. Барои чӣ? Дар эфирҳои наҳзатиё Муҳаммад Иқболи Садриддин и одама намешиносад. Пастияни устод, ба пеш, мо қатъи ту ҳастем, устод, шери Худо ҳастӣ, ба пеш. Ман ҳайрон мешавам. Ман ҳамин рӯзо ҳамин видеои амиро ман тамошо мекунам, имоном ай кофир боша, ҳазорон бор ман астағфирулло мегӯм. Нахо як хча мард мегирад, ранг намудаш ранги марде, неке хона сӯхта постельда анай. Астағфирулло бигӯед, дӯстони азиз. Нахо и чумора шери худош бигӯед, як шайтон аст и дьявол ҳами одамай дурӯғгӯ. Наҳзати Ислом, изо намекашен шумо, ҳар минути секунд шумо дурӯғ гуфтесен. Дар охирон эфираш мебироя: «Эй, биз Муҳаммад Иқбол, номои нав муборак шава, Шакалбек». Биёем, нуша Шакалбек монед, ранги шакала ира падар шакал буд. Розӣ ҳастен? Агар розӣ бошед, комментарияда бинависед. Шакалбек хеле номи хуб аст. Чумо, эй хоино, шумо ҳақ надоред худтона чумо бигӯед. Чумора фақат Исоқ Фаюб ҳақ дорад шуморо бигӯяд, барое ки сухан сухани ман аст. Ман ҳақ дорам, ки Муҳиддини Кабирӣ, эй чумо, эй колобок, группаи 24, чумо, спонсоротон. Фақат ман спонсорро амиро ман фаромӯш мекунам. Видеое ки ман спонсорошона туфла мекунам, бинависед, дӯстони азиз, ки ёди ман набирояд. Эй спонсорҳои группа 24, эй спонсорҳои Наҳзати Ислом, дасти шакали дигар дастед шумо, барои ман чумо ҳастед. Группаи 24, направо налево, барои ман чумо ҳастед. Додоҷон, ты последний чумо. Муҳиддин Кабирӣ, ты колобок, подонок, мразь. Чумобек Муҳаммади Иқбол, номои нав муборак шавад, э чумобек.